Сад меҳру вафо миёни дӯстон бошад, дӯстони маро Худо нигаҳбон бошад. Умедворам, ки ҳар куҷое бошед, саломату сарбаланд бошед. Акнун ки иди Рамазон фаро расид, пеш аз ҳама табрикоти бо ҷону дили худро аз мулки ғарибистон ба мулки Тоҷикистон ба ҳама ёру дӯстону ба хешу таборону ба ҳаққу ҳамсоягон, ба мардуми меҳнаткаш ва тамоми ғарибон, ба уммати муҳаммадӣ ва кулли мусалмонон мехоҳам бирасонам. Ид муборак, хушу хурсандӣ кунед, чунки имрӯз иди мост, на иди яҳуду насорост. Мисраҳое ҳаст, ки тааллуқ ба ҳамин рӯз дораду бо шуниданашон хаёли шахсро ба олами кӯдакиаш мебарад. Ин ҳам бошад: иди нав муборак, кулчаотон қаторак, як тухмаки ҳаворак. Аҷаб дунёе буд айёми кӯдакӣ, наврасимон дар дабистону сару саҳро гузашт, гоҳ серу гоҳ гушна бо давиданҳо гузашт. Иди саиди Рамазон муборак! Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Eid Saeed, let's enjoy this happy day.